дар даврони соҳиб истиқлолии кишвар дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар варзиш дар шаҳри Панҷакен низ рушду нумӯ ёфт. айни замон дар ин шаҳри бостонии кишвар як варзишгоҳи замонавӣ, 13 майдончаи варзишӣ, 2 ҳавзи шиноварӣ ва толорҳои варзишӣ мавҷуданд, ки ҳамарӯза дар онҳо сокинони варзишдӯст ба машқу тамрин машғуланд. дар шаҳри Панҷакен намудҳои футбол, шашкаю шоҳмот, карате, вазнбардорӣ, ҷудо ва гӯштини тарзи озод рушду нумӯ ёфта, варзишгарони ин шаҳр дар мусобиқаҳои вилоятии ҷумҳуриявӣ аз рӯи ин намудҳо фаъолона иштирок менамоянд. рушди варзиш дар 30 соли истиқлолат хеле дар шаҳри Панҷакен пешрафта истовад бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешвои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле рушд карда истодааст ва дар шаҳри Панҷакен низ тамоми толорҳое ки дар 30 соли истиқлолат зиёд шуда истодаанд, пурра таъмир шуда истодааст ва аз тарафи ҳукумати вилоят, аз тарафи ҳукумати шаҳри Панҷакен пурра майдончаҳои варзишии ҳозиразамон сохта ба истифода дода шудааст ва майдони варзишии марказии шаҳри Панҷакен пурра аз таъмир бароварда шуда ва талаботи замонавӣ ҷавобгӯ мебошад. барои оммавӣ гардондани варзиш аз тарафи кумитаи кор бо ҷавону варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар рӯзи шанбе аз тарафи муассисаи давлатии мактаби варзишӣ бо роҳбарии мураббиён машқҳои пагоҳиозӣ гузаронида мешавад, ки ин барои ҷалб кардани сокинони ҷумҳурӣ барои оммавӣ гардондани варзиш. Далер Зафарзода тӯли 1 сол мешавад, ки дар намуди гӯштини тарзи озод тамрин менамояд. ӯ иброз медорад, ки барои мо ҷавонону наврасони шаҳри Панҷакен имрӯз тамоми шароитҳои мусоид барои машқу тамрин муҳайё мебошад ва мо бояд аз ин имкониятҳо самаранок истифода бурда машқу тамрин намоем. 1 сол мешавад, ки дар толори гӯштини тарзи озод барои машқ кардани мо шароитҳо муҳайё аст. ман мехоҳам дар оянда номбардори Тоҷикистон шавам, дар мусобиқа иштирок карда фаъолҳои ҷои якум ва дуюм гардам. дастаи футболи сарразми шаҳри Панҷакен айни замон дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюм иштирок менамояд. роҳбарияти даста кӯшиш ба харҷ дода истоданд, ки дар мавсими имсола маҳорати баланд нишон дода, соли оянда дар лигаи якум ҳунарнамоӣ кунанд. дастаи сарразми шаҳри Панҷакен дар ҷои дуюм қарор дорад дар ҷадвали чемпионати Тоҷикистон лигаи ду. нақсаи роҳбарияти дастаи сарразм дар ин аст, ки соли ҷорӣ дастаи сарразми Панҷакен мехоҳад, ки дар чемпионати лигаи ду иштироки фаъолона карда ҷои аввалро гирад ва бар лигаи як бурод. роҳбарияти мақомоти ҷои ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ва масъулини соҳаи варзиш дар нақша доранд мин баъд низ барои рушду нумӯи варзиш бештар таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, дар тамоми ҷамоатҳои деҳот бунёди иншоотҳои варзиширо ба роҳ монанд ва сокинонро ба тарзи ҳаёти солим ҷалб намоянд. айни замон дар ҳудуди ҷамоату деҳаҳои Панҷакен бунёди 17 иншооти варзишӣ идома дорад, ки то 30 солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аксарияти онҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, боз сокинони сершумор ба тарзи ҳаёти солим фаро гирифта мешаванд.